ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои арзон омода кардем ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон ҳастае ки ҳамашон баҳри шумо омода шудааст. ҳастае мерседесҳои объёмни ҳастае ки бо нархҳои арзон, тойотаҳои карола ва мотоблок, трактор бадор ва дигар намуд мошинои новинкаҳо ҳастае ки мошинои нав ҳамашон бо нархҳои арзон ки баҳри шумо омода шудааст. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, шумо агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон мошинои боркаша, мисол трактора, чизе ки набошад, сурат маълумотша дар ватсап иморо кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. навора сар мекунем. маромад рафтем. Яка мошини фурӯшии имрӯза ҳастае дӯстон, Mercedes-Benz C-класса бадрон ки сечкаи объёмни ҳастае ки элегансай тоза объёмнияй. соли барои 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекард, гази евро 4 дорад. объём мотораш 2 литрай, коробкаш автоматай, саистани мошин мегӯяд беҳтаринай мошин мегӯяд, такси гаштагӣ нестай. мошин мегӯяд 4 та электропакет, обогрев сидени, кондитсионер, люкам дорад мегӯяд, 4 та балон мегӯяд, пачкай, ходовой, чихол, магнитофон, ҳамаш 100% мегӯяд. мошин мегӯяд берасход, ҳамаш қадагиа мегӯяд соҳибшон, фақат мегири газ метӣ. ҳама ҷош мегӯяд радной, 4 дискаҳои худаш, 4 балони пачка мегӯяд, радной краска сафед. мошин мегӯяд тоза омода аз пеш бинед, маъқултон шид, арзон карда метиҳем. тоза объёмни бе тарифа мегӯяд соҳибшон. хоб ин мошин баъдон қарор дорад дар ноҳияи вахш мегӯяд соҳибшон, яъне ки вахш ва кирфи сеюм мегӯяд соҳибшон, яъне ки шаҳри бухтар ноҳияи вахши кирфи сеюм. дастрошни бо нархи 65000 сомонӣ. одамоне ки наличи сумкати мегиранд мегӯяд бо арзонтарам мегирем мегӯяд. ина рақамо мегафоншон кор мекунад ва дар рақамошонам ватсап пайваст доранд. наличи сумкати баъдон арзонтарам мешавад, рақамошонам кор мекунад ва ватсапшонам метавонед нависен, дигар маълумотша ба шумо мефаҳмонанд дастрошни сум дар кора. хоҳиш мекунем ки лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имото полисия кунед. шумо агарам хари реклама мошино, хонаҳо, заминҳо бошад барои фурӯхтан, суратша, видеоша ягон чирои кунед, мо инам фурӯшта мегузорем. навора то охираш тамошо кунед. маромад, лайкора занед. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдон Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи сидан, соли барои 1996, бензин газ ҳардаш кор мекунад, мотораш простор мегӯяд, экономни 1.6 литр, коробка механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин баъдон. мошин мегӯяд полни худ мегӯяд, губкават кардагиа мегӯяд соҳибшон. мошин мегӯяд балонош мегӯяд 60% мегӯяд, 4 диска, 2 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад, ходовои кадаги бадрон, электропакет, сигнализатсия ҳамаш мегӯяд кор мекунад. оинаҳои боковойша мегӯяд ҳамаш электрония мегӯяд соҳибшон. мошин мегӯяд 100% бе ягон камудии задагӣ пӯшидагӣ мегӯяд умуман надорад. дастрошро мегӯяд мефурӯшем бо нархи 33000 сомонӣ баъдон бо арзонам мешавад, омада бинед мегӯяд соҳибшон. мошин мегӯяд дажа мегӯяд кондитсионера дора мегӯяд соҳибшон, беҳтарин сайстани ҳуҷҷат дорад, балони ҳолати хуб да, мотор беҳтарин, ходовои кадаги пӯшидагии задагӣ умуман надорад, кондитсионер, электропакет, оинаҳои боковойша мисол ҳамаш электронӣ ва дарошам мадорад. сигнализатсия ҳамашон 100% кор мекунад. мошин мегӯяд берасход мегӯяд, пулкати ҳуй мешавад. нархи мошин 33000 сомонӣ баъдон бо арзонтарам мешуд. ин рақамо мегафоншон кор мекунад ва дар рақамошона имо, ватсап ҳамачи пайваст доранд. мошин баъдон дар территорияи ноҳияи фархода қарор дорад. радной краска, сайстани мошин беҳтарин, хайр бе ягон таъриф. ина рақамошон ҳастае. бо маълумотои бештар ва сатифоидаша занг зада хотон пурсен. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдон Toyota Corolla ҳастае ки дубайский светои серебристи, соли барои 2006 солае ки суди фурӯш мегӯяд, бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мегӯяд 1.5 литр простой экономия мегӯяд соҳибшон, коробкаш автоматай, саистани мошин мегӯяд беҳтарин баъдон. мошина баъдон коробкаша нав часпондагиа мегӯяд, коробкаи нав мегӯяд 5000 сомон мегӯяд, коробкаша мегӯяд пачка часпонде. 4 та балон мегӯяд 80%, 4 диска, электропакет, кондитсионер, кожни салон, монитор, магнитофонаш 100% кор мекунад. мошин мегӯяд ҳолати беҳтарин мегӯяд, хелае ки дасти як одамда гаштагиае. мошинча хай 100% маълумотои пураша аз соҳибашон мегиред. ходовойшам кадаги ҳастае. тоқа суми холӣ мегӯяд, алиш намешавад. дастрошро мегӯяд мефурӯшед бо нархи
60,000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон бо арзонтара мешавад. яъне ки муомилаи хуб карда метавонад мегӯяд тоқа суми холӣ дар кора мегӯяд соҳибшон дастрошини арзонтар метавонад мегӯяд одамони харидор занг зананд. ин мошин баъдон дар шаҳри Қурғонтепа шаҳри Бухтада қарор дорад. кадомтон агар мехаред мошин дар пеши ҳоҷи шариф қарор дорад, рафта аз пеши ҳоҷи шариф ҳамин мошина бинен ва қайтишон савдо кунед. мошинча мегӯяд тоза мегӯяд фақат барои кори худашон рафта омадага такси гаштагӣ нестае, фақат кори мисол оилавӣ мегӯяд рафта омадага 100% мегӯяд соҳибшон. ина рақамҳо мегафоншон кор мекунанд ва дар рақамҳошонам имо, ватсап, вайбер ҳама чӣ пайваст доранд. рақамҳошонам бо 24 соат кор мекунанд. марҳамат дӯстони азиз, хаймо бисёр ба такрор намекунем, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. хоҳиш мекунем лайкотонро гузорем ва навора падлисаш кунем. чорум эълони имрӯзаи мо дӯстон аст мотоблоки фурӯшӣ аст ки пачка ки навъи коробкаш мегӯяд броада мегӯяд соҳибшон аз территорияи Москва вардага бадор мотоблоки пачка мегӯяд ҳоли истифода бурдагӣ нестае. яъне дизел яъне бадрон ки мисол комплекта қатиш алафдравак ва ҷуфткунак ҳама чӣ дорад. ина баъдон аз мисол ҷои алафдравакош астае установкаш мегӯяд хоҳен гирифта мемонен. сайсияи нава мегӯяд соҳибшон дар территорияи шаҳри ваҳда деҳаи Зафаробода қарор дорад. нави пачка мегӯяд ҳоли истифода бурдагӣ нестае бадрон алафдравак ҳама чӣ мисол ҷуфткунак мисол барои карточка ҷои мулоимкунӣ хай кадоме ки ҳама чӣ комплект обшум қатиш дорад. ҳамагӣ бо нархи 15000 сомонӣ мегӯяд бо арзонтара мекунем. ина рақамҳои мегафони Тоҷикистоншон аст кор мекунад ва рақамҳои Россияшон да ватсап ҳам пайваст доранд. пачка мегӯяд ҳоли истифода бурдагӣ нестае, просто мегӯяд ай коробкаш гирифтан ҳуй каданаша ҳоли мисол бадрон кор кардагӣ нестае. балон малон мотор ҳамаш пачкаи бе ягон таъриф чизе ки мисол соҳибшон гуфтае. рақамҳошон ҳардушон кор мекунад. марҳамат бо занг зада аз соҳибашон дигар маълумоти пурраша гирен бо арзона мешавад аз 15000 сомонӣ. дӯстони азиз, хоҳиш дорем лайкотонро фаромӯш накунед, навора падлисаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Toyota RAV4 аст ки ҳамхайли ном дошта Toyota RAV ё ки RAV4 буда баъдон номи мошин соли бароишаш 2012 сола ки моделҳои нава бензин газ дорад кор мекунад. мотораш 2.4 литре, коробкаш автомата, сайзистани мошин мегӯяд беҳтарин сайзистани тоза. мошин баъдон ҳама ҷош кор мекунад. электропакет, кондитсионер, кожни, сайзистани мошини 100%, 4 балон пачка мегӯяд. расход мошин мегӯяд бе нигоҳ мегӯяд камасрафа мегӯяд соҳибшон хадавоям кадагаста магнитофон, задни камера, монитор ҳамаш кор мекунад. мошинча баъдон тозае ки хелаи дасти як одамда гаштагастае. кадоме ки ҳамхайли моделҳои мошина медонанд мошинчао баъдон яъне комфортния дурушта мешинен роҳат мекунем. мошинчаои зор аста просто номша камтар ман хонда натонистам. хоб алишинам мешавад мегӯяд тоқа суми холӣ мегӯяд дастроши бо нархи 130,000 сомонӣ мегӯяд бо арзон карда метавонад мегӯяд дастрошна сумлара курай. ин мошин дӯстони азиз дар территорияи ноҳияи Абдураҳмони ҷомида қарор дорад. ина рақамҳошон аст 918 кор мекунад ва рақамҳои мегафоншонам кор мекунад. имо, ватсап пайваст доранд. мошин мегӯяд ҳуҷҷат балон хадавоимаш 100% беҳтарин сайзистани баъдон хай бо бисёри бад такрор карда намегӯяд. кадометон харидор ки бошен аз рақамҳошон бо дигар маълумотҳои пурраша мегирен. шумо дам агар ҳамхайр реклама бошад роӣ кунед хонаи заминаи мошинае мо фурӯшда рекламада албатта мегузорем. трактори фурӯшии навбатӣ аст баъдон трактори сайзистани беҳтарин аст ки соли бароишаш 1990 мегӯяд соҳибшон ки светои сирхай. балон мегӯяд нава мегӯяд соҳибшон комплекта мегӯяд қатиш мегӯяд мисол чизил ҳамхайли ҷуфткунак дорад. яксола ҳуҷҷатчам кадагиам мегӯяд соҳибшон рулш мегӯяд гидравликае. мотор беҳтарин мегӯяд соҳибшон қатиши мисол чизил ҳамхайли дорад комплект мегӯяд метиҳем. дастрошро мегӯяд сум дар кора мефурӯшад мегӯяд бо нархи 30,000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. ин трактор мегӯяд дар территорияи ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида қарор дорад. тарафи Калхозобод мешавад аз ки аз Қурған болотар тарафи Чапаеву боло Калхозобод ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. соли бароишаш 1992 ҳамаш 100% рулш гидравлик балон мегӯяд нав аста ва яксола ҳуҷҷат кадагӣ фақат мегӯяд газ мети мисол корта пеш мебари. айни сезони ҳаминаи ҳозир баъдон 30,000 сомонӣ бо арзон мешавад. рақамҳошон тисел аст. марҳамат дигар маълумотҳои пурраша гирен дӯстони азиз ва лайкора фаромӯш накунед, навора падлисаш кунед.
ماشین فروشی نوبتی است بادران باید تایید است تایوتا راف 4 است بادران که هم خیلی نام تایوتا راف 4 است که سال اینش بادران 1999 است که 1999 سال بنزین خوله بادران موتورش 2 لیتر است коробкаш автомат است سیستم ماشین میگه بهترین های ماشین بادران میگه صاحبش میگه کم گشته میگه صاحبش فقط میگه جوی کور میگه میرامیه همگی یک روز میگه 1 کیلومتر هم نمیگه میگه صاحبشون فقط جوی کور رفته میبیاد سایتش میگه بهتره میگه صاحبشون فقط یک حجت میگه دیگه میگیری فقط گاز میدی 4 تا بالون میگه 70% خداوی کداگی بادران یگم وریانت های الیشا مثلا که یگم کمیریو دو بوشا میگه یا که مرسدسو بولوش میگه پولامتم ایش میکنیم 4 دیسک بادران 4 تا بالون 70% کانسانر الکتروپاکت коробка автомат همش 100% اینم خیلی خلوی نوی پاچکا چسبوندگی دستروش نمیگه میفروشه با نرخ 55000 سومونی بادران با ارزانتر هم میشود این ماشین میگه در نوعیه واسده قرار دارد آدمانی که نلیچ میخرن بادران با ارزان هم میشود در نوعیه واسده رقمهای واویلونشون است کار میکنن و در رقمشون هم واتساپ پیوست دارن مرامت خواهی بود زنگ زد دیگه معلومات های پورش اگر علی شام میشد با کمیریوی 2 مرسدسو بولوش میگه پول میتیم ماشین هم اجاش 100% فقط میگیره گاز میتیم مرامت زنگ زنن شما دام اگر هم خرید رکلامه ها و ماشین ها و زمین ها و خونه ها یگان چیزی بادران اگر کوارتیرا برای فروختن باشد سرعت معلومات آدرس هم ماشین حساب کنین فروش دا میگذاریم این بود در این روزا نبود همین ماشین فروشی ما دوستان از تو ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما